قشلاق من بوی چپاتی داره. چویمه زوری بدم چوی و چگه اوخی безор шудам мекори хона. Ин мардака бир рӯзи дуроз да хона хова ягон ҷо кор намекунам. ҳамин номерои қарбон наёфтаст, ҳаман телефонама нафаҳмидим да. Занак! Занак! Лабай! Бия ҳамҷа номерои қарбона бия омада. Бо чӣ мегуфта боша ҳамин? Ҳа, лабай. ҳамҷа номерои қарбона бия, қарбони ҳамсӣ маку аз занг задана безор шудум. Майли шози. Шаҳноза? И Шаҳнозаш ки бор? Шаҳноза? Шаҳноза инам помидорфурӯша, донаи помидор мефурӯша. Барои замин мон кофтесам ку, ҳамаи ӯ рӯз қатӣ ки рафтем. Қатӣ Қурбон рафтем, ҳамуҷа ҳамун духтарака ёфтем, обтой мефурӯхта, номероша гирифтем. Бора меовардай ҳамуай. Бовар накунӣ Қурбона занг мезана мега та. Дурӯғ нагӯ, ду-се рӯз хонада хушрӯ набудӣ, ба фикрам зани дуюм тая? Не тоба бугӯ чӣ тари занидим? Бовар накунӣ Қурбона занг мезанам, ҳамаша мефаҳмона. Мара телефона занг мезанам ина. Ку занг бизад? Алло. Қурбон созӣ хубӣ? Меша соз хуб. Ҳа, даёд дорӣ ӯ рӯз чӣ рафтабдем ку барои донагии помидор харидан, донаи помидор харидан ҳамҷа духтарака номероша гирифтем. Чӣ хади донаи духта? Чӣ гуфтесе ту? Шаҳноза буд ку я духта рафтем ҳамуҷа гирифтем барои донаи помидор. Янга қапида. ҳамура мегум ҳози ҳам метим телефона гап зад бифаҳмониш. Тамом теч гап мезанам. Ман ина гап зад мефаҳмона. Алло янга? Алло, Қурбон? Агар ту дурӯғ бугӯй, ман занада мегӯям ки ду рӯз пеш қатия духтари дига дар бозор дида будум та. Агар нек дурӯға гуфтаиста боша, просто телефона бикиш тамом. Телефона кишт ку? Ҳай мумкин заряд чӣ бучида боша. Дурӯға нагӯ. Чӣ далшик одам фурӯш, ноодам. Пестак? Ту ду рӯз пеш дар бозор бепурсиши ман чӣ кор мекардӣ? Мардак бахшиш! Мардак ҷун ту ба катӣ не. Бо тайман опурсида мерафтам пестак тесама тура.